салом дӯстон, пешрӯи мо шомест ки метавонад ба таърих ворид шавад. Бозии ҷавобии полуфинали Лигаи Чемпионҳо миёни Интери Милан ва Барселонаи Каталония танҳо як бозӣ нест. Ин нуқтаи авҷи мавсим аст. Ду дастаи бузург, ду услуб, ду таърих ва як роҳ ба финали бо нуфузтарин мусобиқаи Аврупо. бозии аввал дар Барселона як намоишномаи воқеӣ шуд. Гол дар дақиқаи аввал, эҳсосот, камбеки ҳайратангез, ҳунари Ламин Ямал, зарбаи зебои Рафиня, дубли Думфриз ва натиҷаи ниҳоӣ 3-3. Ин бозии муҳтавои тамоми мавсимро нишон дод. Пуршур ва пурҷунбиш. Чун ҳар вақта мо бозиҳои Барселонаро дар телеграм-канали худ ба таври мустақим тамошо мекунем. Агар хоҳед ки дар ҷамъияти футболӣ бошеду аз хабарҳои бештар огаҳӣ пайдо кунед, пас ба телеграм-канали мо ба пайванди дар зери навор даромада обуна шавед. пеш аз оғози суҳбат оиди дастаҳо мехостам қайд кунам ки роҳияи бозингарони Барселона пеш аз рақобати ҷавобӣ беҳтарин аст. хати ҳамла тақвият ёфт ва боварӣ дорам Барселона дар сафар пирӯз мегардаду ба финал роҳ меёбад. шумо чӣ фикр доред? Пешгӯии худро бо 1-1 анҷом дода бо истифода аз калимаи сеҳрноки тиҷи барса то 8000 сомонӣ соҳиби тӯҳфа гардед. маълумотҳои лозима дар комментария. ба ҳама муваффақият. дастаи итолиёвии Интер бо як омури аҷиб ба бозии ҷавобӣ омода мешавад. онҳо 16 бозии пайҳам дар Лигаи Чемпионҳо дар хонаи худ ба шикаст дучор нашуданд. 13 пирӯзӣ ва 3 мусовӣ. Симеони Инзаге барои ду ҷом мубориза мебарад. Серияи А ва Лигаи Чемпионҳо. дар чемпионат Интер 3 имтиёз аз Наполи ақиб аст ва 3 даври дигар боқӣ мондааст. дар Аврупо бошад, орзуи финал як қадам дуртар қарор дорад. дар бозии аввал Интер бозии таҷрибанок нишон дод. истифодаи хуби имкониятҳо, диққат ва босабрӣ. аммо мушкилот ҳам кам нестанд. Корея, Павар ва Карбони дар ҳайат нестанд. Де Петри бошад, зери суол мебошад. ҳамлагари даста Лаутаро Мартинес бошад, дубора ба тамринҳо баргаштааст. аз тарафи дигар каталониҳо яке аз мавсимҳои беҳтарини 10 солаи охирро пушти сар мекунанд. суперҷоми Испания ва ҷоми кишвар аллакай ба даст омадааст. дар Ла Лига Барселона бо 4 хол пешсаф аст ва 4 давр то охири мавсим боқӣ мондааст. дар Лигаи Чемпионҳо бошад дастаи Флик боз нишон дод ки чӣ қадар устувор ва қавӣ аст. дар бозии аввал бо Интер шикаст бо ҳисоби 0-2 ба 2-2 табдил ёфт ва пас аз боз як голи дигар қабул кардан Барса дубора ба бозӣ баргашт. ин натиҷаи рӯҳи даста ва эътимоди комил аст. бо вуҷуди набудани чанд бозингарони муҳим Терштеген, Балде, Кунде, Торе ва дигарон даста ба бозӣ омода мебошад. бозингарони захиравӣ низ арзиш доранд. дар бозии охир бо Валидолид ҳатто ҳайати эҳтиётӣ тавонист ки бозиро баргардонад. ин нишон медиҳад ки Барселона дорои ҳайати баробар аст. ҳеҷ кас интизор надошт ки мо ин мавсим ду ҷоиза хоҳем бурд. акнун як ҳафтаи муҳим пешрӯи мост. ман мехоҳам ки шогирдонам аз бозӣ лаззат баранд. Ламин Ямал нобиға аст, аммо барои мо муҳим он аст ки тамоми даста дар сатҳи баланд бошанд. ҳайат тағйирот хоҳад дошт. мо бояд аз ҷиҳати дифоъ беҳтар бошем. Интер мехоҳад ки бо сабки худ финалро ба даст орад, аммо мо низ таҳлил кардем. мо набояд ба онҳо имконият диҳем. барои мо ин як шонси бузург аст. ман мехоҳам ки бозингаронам бо ҳамдигар дарк ва иртиботи хуб дошта бошанд. бозии мо бояд шево ва ҳамоҳанг бошад. Интер барои Барселона рақиби пуртаҷриба ва пурқувват аст, аммо каталониҳо дар ин мавсим чизи бештаре доранд. орзу, рӯҳ ва якбастагӣ. Флик ба бозингарон озодӣ дод ва онҳо бошанд бо боварӣ рақобат мекунанд. агар дар ин шаб ҳама чиз мувофиқ афтад, яъне ҳунари Ямал, хунсардии Левандовский, кӯшишҳои Рафиня ва тӯбро идоракунии Педри, мо метавонем боз як шоми таърихиро бинем. футбол бояд ид бошад ва агар ягон даста тавонад ки чунин идро ташкил кунад, он ҳам Барселона аст. Виска эл Барса.